дар Тошкент беш аз 100 нафаре боздошт шуданд, ки рӯзи якшанбеи 29 октябр мехостанд дар як эътирозоти бидуни иҷозат ба ҳимоят аз Фаластин ширкат кунанд. даъват барои чунин амал чанд рӯз қабл дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо шуданд. фаъолон як баннере омода карданд, ки баннери эътирозҳои пуштибонӣ аз Фаластинро, ки як рӯз қабл рӯзи шанбе дар Истанбул баргузор шуда буд, нусхабардорӣ мекард. дар баннер аз ҷумла бо Фаластин китф ба китф ва 15 шабона рӯз моро наметарсонад навишта шудааст. Bugun Toshkent shahrida bir qator yurtdoshlarimiz o'sha Isroil va Falastin o'rtasida bo'layotgan mana shu mojarolardan ta'sirlangan holda o'zlari mustaqil ravishda o'zlarini bir pozitsiyalarini bildirish maqsadida miting uyushtirishga harakat qilishganligi haqida ma'lumotlar tarqadi. дар Qozoqiston дар назди сафорати Фаластин баннер бо навиштаҷоти мо бо шумоем овезон шуда буданд ва чанд зан низ талош карданд, ки ба ҳимоят аз мусулмонони Фаластин намоиш баргузор кунанд, аммо полиси ин кишвар аз гузаронидани чунин чорабинӣ пешгирӣ кард. Свободу Палестине! Свободу Палестине! Свободу Палестине! Мусульмане, объединяйтесь! Помогите мусульманам! дар пойтахти Қирғизистон шаҳри Бишкек низ як иқдоми пуштибонӣ аз мусулмонони Фаластин баргузор шуд. иштирокчиёни ин иқдом ба боғи ба номи Горки бо плакатҳое, ки дар он Free Palestine, Stop War ва Журогумдосун Палестина, Фаластин дар қалбам навишта шудааст омаданд. тавре маълум шуд, фаъолони маҳаллӣ барои ҷамъоварии кӯмак ба сокинони навори Ғазза ҳисобҳо боз карданд. аз 7 октябр шурӯъ карда тамоми ҷаҳон ҳалокати мардуми Ғаззаро мушоҳида мекунад. мардуми оддӣ дар кишварҳои гуногун ба ғайр аз сарони ҳукуматҳои ин кишварҳо ба оқибати эҳтимолии он нигоҳ накарда ба ҳимояи мардуми Фаластин бархостанд. роҳбарони ба истилоҳ дунёи мутамаддин дар канори режими саҳюнистӣ қарор гирифта барои нобуд кардани мардуми Ғазза аз ҳар роҳ ба яҳудиён кӯмак карда, низомиён, аслиҳа ва миллиардҳо доллар ирсол намуданд. албатта беихтиёр мушоҳида кардани ин ҳодиса барои мусулмонон як дарди дучанд аст. сокинони тамоми олами ислом ба кӯчаҳо баромаданд ва ин иқдомҳо то ҳол идома дорад. онҳо аз ҳокимон талаб доранд, ки бо фиристодани артиш ба куштори мардуми Ғазза хотима бахшанд. мардумони Осиёи миёна низ ин дарди бародарони худро ҳис карда, ҳамдардии худро изҳор карда истодаанд. мегӯяд блогери тоҷик Абдулло Аббосов. Özlerini korkağız gelse bunlar terörist hep koydu. Terörist sözü İsrail memleketi. Terörist sözü Amerika Birleşik Devletleri. Terörist sözü Batı Avrupa. ёдрас мекунем, ки бар асари ҳамлаҳои пайдарпайи мушакии Исроил дар навори Ғазза аллакай беш аз 10,000 нафар кушта шуданд, ки ҳудуди 4,000 нафари онҳоро кӯдакон ташкил медиҳанд. Burada oturuyorum. Buranın vatandaşıyım. Sizin işinize öyle geliyor. Burada beni yakıtı İsrail asker. Uçağı İsrail uçağına yakıtı şeydir de İsrail gidip benim kardeşimin bu bombalasını yüreğim yanıyor. Yüreğim yani ben burayı yakacağım.